Пеш аз бизнеса выбор кадан, интихоб кадан, чикор мекадагетона, аввал худатон ба худатон савол детон. Наду панҷтами надисете бизнес маҳкам шуда мурид. Компютерки печат, распечатка кадан. Вай аддачиш ягала нақстар мушуд. Вай бизнеса умраша зиёд мекунад. Яктента майда коро буромадан гифта. Максимальный пули амҷа тӯпкада, максимальный стартави капитал ба ёрдам метад вай. Сони бизнеса саркесагетон ба анамин пули ёрдам метад. Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Номи ман Хусрав Маҳмудов ва имрӯз 8-ум видеомо ман запис кардем. Гузаштаги видео дар бораи тадбиркорӣ буд. Ягала бачаҳо савол додам ман ба комментариёба ҷавоб додам ман. Лекин асосии саволо ман бозир аз TikTok аст. TikTok дар аккаунтам аст. Ҳамҷа ман 3-4 савола кардем. Имрӯз ҳамоно ба ман ҷавоб доданӣ. Якум савол ҳамин ки якто ки ман ҳастем тадбиркорӣ ё бизнеса ман аз чӣ сар кунам ҳастем. Ман ҳам хел маслиҳат медодам ки пеш аз бизнеса выбор кардан, интихоб кардан, чикор мекардагетона, аввал худатон ба худатон савол детон. Ман ҳамин кора сар кардем то ахири умрама када метавонам мекута. Чунки агар ин саволо натиҳад агар одам вай бизнесаша умраш калта мушуд. Дани 3 сол, 4 сол, 5 сол вай маҳкам шуда мурид. Вай сиреям гуфтем дани 5 сол ба аз 100 та 95 та 90 бизнес маҳкам шуда мурид. Ҷудо кам бизнес мемонад да. Асосии сабабашам ҳамин. Чунки одам барои пул агар бизнеса кунад агар ҷудо тез маҳкам мешуд. Барои пул мекардаги одамо бизнес спад баравад, сал минус ба кор кунад агар чизе карда наметавонад. Барои пул кор мекардаги одамо сал муаммои серёзнитар бурод агар вая бардошта наметавонад маҳкам мекунанд. Барои пул мекардаги одамо ҳамун бизнеса нағз намебинад, ҳамун кораша нағз намебинад, барои ҳамун маҳкам шуда мурад вай чиз. Агар шумо худатон нағз медаги, худатон мехостаги, худатон ба наздик будаги чиза кунетон агар, худатон метонистиги кора кунетон агар, вай аддачиш ягала нақстар мушуд, вай бизнеса умраша зиёд мекунад. Ман ҳамҷа ба худама шахси личный примерама мебирам. Мисолама ман 2005 экономика бакалавриата тамом кардагем ба ҳамун тоистон ба полиграфический офис шудагим ман. ҳамун дани 100 метр ба бульвара худаш ба ҳамун экономика ёнашудагӣ якта помещение гиштагию дани 100 метра данашба 4 тами ҳам хел аллакай буд. Лекин ман бо якта айн худамак шудам. Чуа? Чунки ман аз майдагем ҳамун компютерга қизиқ мекардам. Ман хостам ки ҳамун компютер направленияш кади кор кунам. Компютер кади ҳамун ақлии коро, компютерки печат, распечатка кардан, ксерокопия кардан, набор текста кардан, ҳам хел коро кади мехостам кор кардам. Лекин ҳамун вақт хотя мана дадема худошона корхонашон буд, бизнесашон буд. Традитсионный бизнес, мани магазин, хлебобулочный мубаровардаги цехашон буд. Ҳар хел буханкаю, нону вай мубаровардан. Чӣ мегӯянд? Батон. Сони бо кондитерский цехашон буд. То есть дута сета направление дадем уже буд, лекин ман рафтам касба кор накардам. Хотя вақти холем ба рафта ёрдам медодам, ҳар хел корошон буд, лекин ман унҷа ба рафта кор накардам. Ман ба выгодный буд унҷа ба рафта кор кардан. Корхони дадем, тинҷака коли кунам мекардам, лекин ман худама раҳам ки рафтам, дадем ҳамҷа плюси калонашон ҳамин ба ки мана мондан ҳамин ба маҷбур накардам ман бонда кор мекунам гуфта. Сони 2006 пайнет биромад, Ӯзбекистон ба якум бор пайнет биромад, аз Тошкан ҳамуна якум бор шуда мо кит омадем вая Самарқандба. Дани вай кор ба диск запис мекардем, якта ҷӯремои магазинаш буд, унҷа DVD муфрӯхтуд, мо ба ягала 100 диск заказ мекардем, диск мекардем. Дани вай ба яктента майда коро буромадан гифта. Ман гуфтане ки ҳамин кора сар кардам, мӯл накарда. И дани кор буромада 2008-2009 ба аллакай моҳон калон дигар ҷои помещение кита, интернет кафе кушдаг будем, агар 30-40 та бари компютераш буд. Яъне уже ким чанд та одам кор мекард ҳамон вақт. Лекин сараш ба минимальный вай кади даромадаги мо. Камакак пул тӯб кадаг будем, намедонам 1,5 кади якта ҷӯремоки шерик шуда. Минимальный расход ки даромада ҳама кора худамо мекардем. Болош бешита, худамо пеш компютер бешита. Ягончи файлон шатам худамо мекардем, рафта тоғри мекардем, офиса маҳкам карда устой овардан дакор боштам ҳамин худамо мекардем. Коригарамоям набуд то 1 сол, 1,5 сола. Чунки позволят карда наметонистем худамо буд. Ҳамун меёфтаги пуламо камакак ҳамун киса пули буд вай. Дигар чиз не, хонобод зуд пул намеовардем. Лекин нағз меддаги корам ман мекардам. Барои ҳамун ман оʻйла мекунам то ҳамин дараҷа омада растагимон, то оля нағз меддаги корам ман мекунам да. Шумо баям маслиҳат ҳамин. Пеш аз сар кардан як оʻйла карда бинетон, ҳамун кора карда метавонетон бинемед то охири ҳаётатон.
Düyüm savol, man hajda badaromdagi aka, man biznes kada metonammi, man biznes sarkunam müşud miktu savol savoli nas. Albatta kada müşud, hajda badaromdagi boshdagar odam. Барои ҳаждаба даромдаги одам агар шумо худатона анехкадекитаги боштон талантатон бошад ҳамин гифта фурӯхистон шӯйс аст пул кор карда тонистетон то ҳаждая албатта бизнес кардан дакор албатта бекора хондан пондана гундоштан дакору ҳамун ҳар хел вайба бизнеса кардан дакор чунки чӣ қадар таҷриба мӯл боштагар ҳам қадара одам бизнесба вай мушуд омаднок мушуд ман вақти экономфакба мехондагем ба якта дута бачаҳо намеомад маълимоя пулки маҳкам мекарду худаш бизнес карда мегашт ҳамун бачаҳо ҳозир амонам зиёд шуда рафтаги амонам мӯлтар чиза медонад амонам мӯлтар чиз мондаастаги чунки ваё ба таҷриба калонтар мон инҷо хондаем 4 сола рафт лекин бизнес мекардаги реальный бизнес мекардаги чизои ёд надодаст мон ба экономфак ҳатта плюсаш ҳам мӯл ягала ҷӯро ягала вай чизое гифтаги мон экономфак но манин реальный ҳаёт ба муштаги корои ёд наметиҳад фисотаки инҷо ба мехонондаги ҷода ҳамуна барош када метонед албатта ман якта бо мисол мебиёрам якта мон ба радио шоу ҳаст америкаба ҷудо ҳам популярный ва я мамун сета чорта ваё мебарад одамои солаш калонтар ягала чиса дидаги ягала маслиҳатҳои нағз медодаги одамо мебарад финансовый советник мегӯянд вайя ҳамун бизнесҳо ҳар хел муаммо ки дучор шавад агар сталкиваться кунад агар ҳаминҳо телефон мекунану маслиҳат мепурсанд майхел шудас чӣ кунем ино сони секас чоркас ядрешон ки гавзда майхел кун мегӯянд ва ям ҷудо ҳам специалистои зӯри шуда рафтаги чунки 20 сол 25 сол бузо вай шоу ҳаст ва ё 1000та маслиҳат додана 1000 касба ушу ва ям мутахассис зӯри шуда рафтагида сони ята бачача телефон кардас салом алейкум кардас ман шонзаба мана номам намедонам Джеймс кусас мана $500,000 ҳаст чикор кардагим намедонам кусас ё аз дигар пурсид нафаҳмидам $500 тасми кусас ё нафаҳмидам ту кусас не кусас мана $500,000 ҳаст кусас ту ки худаш ту чамба ту аз дигар пурсас ва ё бовар накайсас ин чиз бада чунки иноя даврашон ба мисол 15 сол 20 сол пеш дигар давлатҳо ба толиям хел якта одам мисол америкаба 4-5 кор кунад агар як моба нормальный ҳисоб меёбад да нормальный ин средний камбағал ҳисоб намеёбад маҳаш ба 4-5 ёбад агар ин гуфтагеш ки где-то 50-55-60 солаш ба гуфтагеш ҳамин хелинг ба адад кардагӣ ва ё инҷа бачача телефон кайсасу 16 бадаромдаги бачача ман сета бизнесам аст кусас онлайн бизнесаш магазинаш аст аз Хитой арзон чизае мехараду майда чизчо цент мистод ҳар хел кабелча шнурча ҳар хел чизои ҳамун вай современне мехараду мебинад талаб чӣ бааст ҳамуна амазон када мефурӯхтад сета ҳам хел магазинаш бааст амазон ба виртуальный магазин вай реальный ҳам не вай магазин интернетдоги магазинаш и як маба ҳамун бачача $50,000 кор мекардааст сони ва ё калеша дошта монсас ҳамун радио видеошиё чӣ хел замон шуд ки мон вай ба як сол ба вақти мон ба ин одамо пул меёфтид ҳозир якта 16 бадаромдаги бачача як маба ёфтас гуфта ман гуфтане ки ҳамун информатsion коммуникатsion технология ҳамин дараҷа катки дунёя ҳаёташа 16 бадаромдаги бачачо албатта бизнес карда пул ёфта метавонад ман айнам зӯраша мегӯям 8 бадаромдаги якта блогер ҳаст $25 миллион аст он блогер бачачая як гала подписчикош аст анамунам ҳозир бизнес карда хорафтааст албатта ёрдами дадеш биеш кардем лекин главный герой ва мубурдаги передачоя гап мездаги ман бирин гап мездаги одам анамун бачача ин корои кардад ҳамеша ҳамун бачача набошад ин бизнес намошудда барои ҳамун албатта шумо метонед 18 бадаромдаги бошед бизнес сар карда метонед лекин бо якта нояш аст нои калонаш шароити мон ҳоли инфраструктурамо мона экономикамо ёки мона шароитамо ана америка барин не барои ҳамун мана маслиҳатам шумо ба таҷриба гифтан чунки таҷриба нагифта одам бизнес сар кунад агар скорее всего провал мушуд вай бизнес скорее всего 1 сол 2 сол маҳкам мушуд шумо мисол намедонам ресторан соҳиба шуданами ресторанатон шудани бошад агар равед ресторанба кор кунед рафта фарқаш нест официант энг паст вай работи шуда даромадан 1 сол 2 сол 3 сол кор карда то баланд чӯқиша раста то зала допустим намедонам ҳама кора хуҷаин шумо бигӯед ҳамеша шумо мекардагишед полный кора ёд гирифта таҷрибая ёд гирифта
Hamı vaqti как раз kor kesagitон ба maksimalni puli amja to'pkada, maksimalni startoviy kapital ba yordam mitadi va soni biznesa sar kesagitон ба anamin pul yordam mitiyad. Mumkin kamtar narasad ахешо гифтан mumkin digar равош аст ба пули ёфтана. Анамун кади сони кори хотона сар кунед бушуд. Анам чоқ шумо уверенни кора сар мекунед, шумо ба дилатон ба наздик будеги кор, и шумо бизнесатона уже медунистеги мишед аз А то Я. این همین دویم سوال با جواب. سوم سوال کدام بیزنس مسئله میتید که پرسیدن یک که ما البته مسئله من این همش پاورخ نیستی هیچکی من گفته کارم هم طرفته کدگیش در کار نه شما پیش از مسئله من گفتن با همون نهنگ سوالاتتون شما نظمیدگی کار چی بعضی کسا مثال بیزنسمن شدن شرط نه عادی کارگر شدن هم достаточно. Xudoshga qarasha odam nag'z donadaga, misol Facebook ba 20 yoki 30 odam koriga milliarder. Chua, chunki vayoba Facebook amun xo'jayinash Mark Zuckerberg 0.05% doli kompaniya dodagi. 0.5% kompaniya dolisham o'sha odamga milliarder mikunadi. Vayoba shartli biznes kadan. Vayoba amun milliardashas tinjaka qarafta tinjaka har ro'z omada qarashba rafta mibiyad. Barya hamun mutaxassis naqsh shayton agar va qat'iy nazar کدام صاحبه شما همه وقت طلباتون باشید شما با همه وقت امکانات نقص پول کار کردن نقص حیات بردن باشید برای همون من مصلحتم اینجا با شما اول آنخ کده گیرتون کدام صاحبه شما نقص همون با تجربه کشیدن نقص متخصص شیطان هم جبا سونه انمون متخصص نقصتونه بیزنس معنیlik کنونتون باشید حاضر فرقش نیست من این اینفورماسیون کامیونیکاسیون تکنولوژی هم خیلی پلتفرم ساخت کی любой соҳая бизнесмен электронад мушд ва фарқаш нест любой соҳая ман ба дар кор шуд комментария ба нестон ман мегӯм кадом соҳая чӣ хел бизнесмен электрон дона диққататон ба раҳмат то ин ҳафта дидана саломат бошед рахмат